Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Салом бачаҳако, ин аст нашри ҳаррӯзаи барномаи футбол ва гуфтанием ки дар бозор занозанӣ нав сар шид. Мерем. Адриен Рабио, ки тарбиятгари ПСЖ мебошад, ахир ба мақсадаш расид. Ӯ хела вақт мехост тарки даста кунад ва акнун ҳамчун бозингари озод ба дастаи Ювентус гузашт, яъне Бесун. ба фикри ман яке аз беҳтарин трансферҳои Ювентус мебошад. бисёри дастаҳо ин бозингара сумқати хариданда тайёр буданд, лекин Ювентус сари вахша интизор шуда Бесун ба даст овардаш. агар аҳамият дода бошем, Ювентус дар хели бозингарое ки Бесун омадани фоидашона расонданд, охирон солҳо беҳад бисёранд. лекин дар ин гап ман танҳо аҳсан гуфта метавонам. Неймарҷон чӣ хеле ки бум карда ай Барселона ба ПСЖ гузашт, ҳамин хел мехоҳад баргашта ай ПСЖ ба Барселона гузарад. падараш рӯзои наздик бояд шефои Барселона қати вохӯрад, то ки ягон махинатсия гузаронанд ки Барселона тона Неймара баргардонад. хотиррасон мекунем ки барои ПСЖ гузаштан Неймар ба дасти худаш 222 миллион евро оварда контракти худша ай Барселона харида буд. ана ҳозир чӣ кор мекарда боша ман намедонам. мумкин ки мора як рекорди дига интизор аст. ай рӯи гуфтаҳои сомонаҳои варзиш, Дани Алвес низ мехоҳад ҳамроҳи Неймар баргашта ба Барселона биёяд. ПСЖ ба фикри майсуми калон сарф кардана безор шуда ки Пабло Сарабияи 27-солара ба нархи 20 миллион евро ай Севилья харидорӣ кард. Реал Мадрид бозингари худша ба нархи 50 миллион евро фурӯхт. гап дар бораи Матео Кавачич меравад. ӯ худаш ҳамин сезони гузаштара дар арендаи Челси гузаронд ва Челси ба хулосае омад ки ин бозингар дар бо дар кор мешавад. ахир Тоттенхем як бозингари нав харид. клуби Лондон хела вақт буд ки ягон бозингар нахарида буд, лекин ҳамин хелам то финали Лигаи Чемпионҳоро рафта буданд. мумкин барои ҳамин онҳо хостанд барои мухлисошона як сюрпризи зур кунанд. Тангин Домбеле бозингари 22-солаи Лиону тими Фаронса ба нархи 65 миллион евро харидорӣ карда шуд. но гуфта намонад ки ин қиматтарин трансфер дар тарихи Тоттенхем Хотспур ба ҳисоб меравад. ба ҳамин тамом дӯстони азиз, подписаться, лайк ва колокольчика ёд намеброрем. ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошад. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.